раиси додгоҳи шаҳри Хуҷанд Ҳомиҷон Муҳаммадзода боздошт шудааст. Инро чанд манбаи радиои Озодӣ дар ниҳодҳои марбута ва ҳам худи додгоҳ тасдиқ карданд. ҳамроҳи ӯ як додраси ин додгоҳ ва ҳам як вакили дифоъ низ боздошт шуданд. ҳар се нафар дар гирифтани пора гумонбар мебошанд. талошҳои мо барои тамос бо наздикони Ҳомиҷон Муҳаммадзода ҳанӯз натиҷа надодаанд. мақомот ҳамчунин вакили ӯро ба мо муаррифӣ накарданд. наздик ба як моҳи охир дар бораи раиси додгоҳи Хуҷанд овозаҳои гуногун паҳн мешуд. аз ҳама бештар инро мегуфтанд, ки ӯ тавонистааст аз як амалиёти агентии зидди коррупсия раҳоӣ ёбад. вай ҳангоми гирифтани пора аз ин амалиёт огоҳӣ ёфта, гирифтани маблағро ба касони дигар супурда аз ҷои воқеа фирор кардааст. ин фарзияро мақомот тасдиқ ё рад намекунанд, вале боздошт шудани додраси ин додгоҳ ва ҳам адвокат ишора ба он мекунанд, ки мумкин чунин ҳодиса ҷой доштааст. гуфта мешавад, ин амалиёт рӯзи 22 апрели имсол гузаронда шудааст. ҳомиҷон Муҳаммадзода 25 ноябри соли 2021 раиси додгоҳи шаҳри Хуҷанд таъин шуд. аз соли 1996 то 2000 дар ин мансаб буд. дар гузашта дар мақоми раиси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, раиси додгоҳи вилояти Суғд, раиси додгоҳи ноҳияи Ҷаббор Расулов ва ноҳияи Сиптамин кор кардааст. судяи тахассуси дараҷаи якум буда ордени шараф дорад. феълан дар Тоҷикистон беш аз 400 додрас кор мекунанд. дар 10 соли охир тақрибан 30 нафари онҳо боздошт ва ба зиндон маҳкум шудаанд. таъину барканории додрасҳо бо фармони президент амалӣ мешавад. комиссиони байналмилалии ҳуқуқшиносон моҳи декабри соли 2020 ин нуктаро танқид карда гуфта буд, ки додрасҳо дар Тоҷикистон мустақил ва беғаразона ҳукм содир намекунанд. ҳукумати Тоҷикистон ҳамеша низоми адлияи худро одилона шумурдааст. комиссион кам будани маоши додрасҳоро аз нуктаҳои сусти низоми додгоҳӣ дар Тоҷикистон ном бурда буд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.